дар ҷумҳурии тоҷикистон аз 28 октябр то 16 ноябр маъракаи фароғатии иттилоотӣ дар бораи пул баргузор шуд. ин чорабиниҳо дар шаҳри душанбе, шаҳри гулистони вилояти суғд ва дар шаҳри бохтари вилояти хатлон гузаронида шуданд. ба ҳайси спикерҳо дар ин маърака мавзуна чориева, субҳон ҷалилов, таҳмина баҳронова, нафиса имронова, мунира оқилова суҳбат доштанд. дар қисмати фароғатӣ меҳмонон аз ҳунарнамоии овозхонҳои шинохта чоршанбе аловатов, ҷаҳонгир зарипов, рустам азимӣ, мубориз усмонов, зафар абдуалимов, ҳамчунин аз ҳунарнамоии гурӯҳи ваяш ва ҳаҷмнигорон умед ва ҳабиб фароғат доштанд. ман бо камоли майл аз нафаре даъват мекунам ки имрӯз дар яке аз созмонҳои байналмилалӣ кор мекунад, фаъолияти хуб дорад ва воқеан ҳам то расидан ба он ҷо як роҳҳои пуршебу фароза тай кардааст. бону саломат қурбонова. марҳамат. Ташаккур барои пазироиятон. Ман кӯтоҳ как қиссаи худро мегӯям ба шумо. Инҷо нафароне ҳастанд ки ҳамкор будем, маро мешиносанд, вале шояд қиссаҳои манро надонанд. Ман як дар деҳаи дурдасти ноҳияи Ашт ба дунё омадам. Дар оила мо 4 фарзанд, 4 духтар будем ва аз сабабе ки падарам хеле барвақт вафот карданд, моро танҳо модар ба воя расонданд. дар хотир дорам вақте ки ба мактаб мерафтам, модарам ҳар рӯз барои хӯроки нисфирӯзӣ 20 копеек, дар давраи шӯравӣ копеек мегуфтанд, 20 дирам ё 10 дирам медоданд. ман медидам ки ба модарам хеле душвор, зиндагӣ душвор аст. Як кудашон сандоз мекардам. Ман ё ҷамъ мекардам, ё аз хона барои худ, барои хӯроки нисфирӯзӣ, ё кулчақанд, ё бурдаи нон мегирифтам. ҳамин тавр шуд. Вақте ки мактабро хуб тамом кардам бо баҳои аъло, ба Душанбе барои донишгоҳ дохил шудам, вале аз сабабе ки солҳои 90 медонед ҷанги шаҳрвандӣ буд, барвақт ба шавҳар рафтам, ба хуҷанд омадам, дар ин ҷо хонданро давом кардам ва зиндагиам ки шавҳарам доранда буданд, хона доштанд, мошин доштанд, фаъолияти худро, тиҷорати худро доштанд. Ман кор намекардам, вале аввалҳои соли 90 медонед зиндагӣ чӣ хеле душвор буд. Як бора шавҳарам ба душвориҳо вохӯрданд ва ҳамаи бизнесашон вай шуд. Ман писарча доштам, дар хона қатъи фарзандам мондам, бе ягон чиз. Шавҳарам рафтанд ба Россия. Ман медонед, ман мехостам, ман фикр кардам, бо назди модар мерам, бо дастнигари ягон кас мешам. Ман бояд вақте ки диплом доштам, бояд фаъол бошам, бояд фаъолият кунам, кор барам ва таҷрибаи кори худро аз ҳамин маҳз рӯзноманигорӣ оғоз кардам. таҷрибаи аввалии ман дар радиои Тироз буд ва баъдан ба агентии иттилоотӣ ва Роруд ба кор омадам ва инҷа рӯзноманигорон ҳастам. Медонанд ки рӯзноманигорро мегӯянд журналистов ноги кор меяд. Шабу рӯз ман роҳ мегаштам. хеле душвор буд барои камтар пасандоз кардан, барое ки писарчамро бояд хононам. Ман рӯзона кор мекардам ва аз роҳбарияти ҳамин агентства иттилоотӣ ҳамин хоҳиш кардам, талаб кардам ки гуфтам биёед ман ҳамин фаррош нагиред, ман шабона метонам дар користам фаррошӣ кунам, ки маблағи зиёда бо кор кунам. ва ё розӣ шуданд. ҳамин тавр ман рӯзона ба рӯзаш роҳ мегаштам, кор мекардам ва шабона ҳамчун фаррош бо маблағ ҷамъ мекардам ва хурсанд ҳастам ки вақте ки ман дар он ҷо кор мекардам, ман бо ошно гаштам ки чӣ хел гӯям, ценности у них другие были. Бахши баъзан калимаҳои русӣ истифода мебарам. вайҳо як маънавиёти васеъ, як маълумот, ҳамин ҳаракати хондан, як чизро омӯхтан доштанд ва ман ҳам барои худомӯзии худ бисёр вақт ҷудо мекардам. ба ҳар хел омӯзишҳо, тренингҳо менависондам, мерафтам, озмунҳо иштирок мекардам ва соли 2004 байни давлатҳои мустақил ва Балтия иштирок кардам ва сазовори ҷои аввал аз рӯи беҳтарин фоторепортаж гашта будам ва маро ба Москав таклиф кардан. ин соли 2004 буд ва якумин маблағи калоне ки ман дар он ҷо гирифтам $500 буд. $500 он вақто пули калон буд. вақте ки маблағро гирифтам намедонистам чӣ кор кунам, куҷо сарф кунам.
бовар кунед пиёда роҳ мегаштам зимистон хунук ва офиси ҳамун корхона дар маркази шаҳр буд. Ман дар ин тарафи дарё пиёда роҳ мегаштам ки маблағи нақлиёт надиҳам, почукум тар мешуд даруни обба. Вале дар ҳамон ҷо ба хулосе омадам ки он маблағе ки ман ҳаст бояд ба маълумот яъне дониши фарзандам сарф кунам. Ҳамин тавр омӯхтам, рушд кардам, ба корхонаҳои байналхалқӣ, ба ташкилотҳои ҷамъиятӣ кор биистодам, маоши арзанда мегирифтам, вале ман як маблағи зиёда истифода намекардам барои худ. Пасандоз мекардам он чизе ки ман кор мекардам, он чиз ман метавонистам барои худ автомобил харам ё дар таксӣ гардам, вале не, ман зихнагӣ мекардам. Танҳо барои рушди фарзандам, барои писарам, барои донишомӯзии ӯ саҳмгузорӣ мекардам ва шукри худо мекунам ки писарам дар яке аз донишгоҳҳои хориҷӣ диплом гирифт ва айни ҳол дар яке аз компанияҳо дар хориҷи кишвар кор мекунад ва он маблағҳое ки ва он ҳаракатҳое ки ман ба ӯ гузоштам ҳамаш меваи худро медиҳад. Ва айни ҳол низ ман метавонам барои худ, вале ҳар вақт ман пасандоз мекунам барои худ он чизе ки барои ду духтар дорам, барои онҳо низ он чизе ки айни замон муҳим аст, ҳамонро мехарам. Ягон маблағи зиёдатӣ ба дасташонам намедиҳам. Ва духтарам ҳам дар ин ҷо ҳузур дорад, имсол синфи 11-ро хатм мекунад ва ҳам мегӯяд ки не маблағи иловагӣ надиҳед. Ва ҳоло низ як нақшаҳои худро дорад ва барои ҳамун сарфакорӣ мана инҷа ташкилкунандагон барои ҳамаамон мани халтачаҳо барои мағоза рафтанам мерем, мо 20 дирам 15 дирам пул, ин ҳам пул қатра қатра дарё шавад мегӯянд ку сарф мекунем. Барои ҳамин ӯ низ барои худаш ҳамин халтачаҳо медӯзад, барои фурӯш мемонад, маблағ кор мекунад. барои ҳамин аз хоҳарон, модарон хай бисёратона мешиносам, ҳаматон зиндагии дуруст доредон, фаҳмиши дуруст доредон, вале чуноне гуфтан барои мо гуфтугӯи муҳити атрофи мо, ҳамсояҳо хеле муҳим ҳисоб мекунем, вале аввалан оилаи худро фикр кунед, фарзандони худро фикр кунед, ҳар як қадами худро ба нақша гузоред. Имрӯз бошад, пагоҳ набошад. Чуноне гуфтан то ҳозир ман баъзан мегӯям ман зихна не, ман ояндаи худро фикр мекунам. Шукри худо дар зиндагӣ бисёр вазниниҳо дидам. Ҳоло зиндагиам равон мебошад, ҳамаш хуб, вале то ҳоло ҳам ман ягон необдуманные вот эти покупки не делаю. Ҳамаш аз рӯи чи аст муҳимтар, афзалияташ барои ман чи аст, ҳамонро мекунам. Барои ҳамин мехоҳам ки сараввал барои худ самгузор бошед, дониш омӯзед, пеш равед, ба худ бовар кунед, агар як даҳр пӯшида бошад, дигар дар кушода мешавад. Ташаккур. Саволатон бошад марҳамат. дар чорабинии мазкур ба ҷуз аз спикероне ки болотар гуфтем, иловатан меҳмонони дигар низ суҳбат карданд. Насиба Баҳронова оид ба оғози пасандозкунӣ аз курсии мактабӣ суҳбат карданд. Абдураҳим Шарафзода бошад, дар бораи сарфакорӣ дар вақти омодагӣ ба тӯй суҳбати ҷолибе дошт. Искандар Икромӣ бошад, дар бораи 3 қоидаи идора кардани пул ва қайду назорати хароҷоти ҳаррӯза суҳбат дошт. Дилфуза Сафармаҳмадова дар бораи он гуфт ки чӣ гуна замони бемор будани ҳамсараш ба қароре омад ки бояд шабона дар коргоҳе фаъолият карда, рӯзона ба нигоҳубини ҳамсар ва фарзандони хурдсолаш машғул шавад. Чанд таҷрибаи молиявии ҷолиб, тавсияу маслиҳатҳои муфидро вобаста ба пул аз сомонаи www.pul.asia пайдо кунед.